назирҷонзода Омина 3 сол мешавад, ки аз бемории саратони пой азият мекашад. ӯ дар давоми ин беморӣ 3 маротиба ба маблағи 400 000 рубли русӣ ҷарроҳӣ шудааст. оминаи хурдсол 2 маротибаи аввал дар шаҳри Душанбе ва бори сеюм дар шаҳри Тошканд ҷарроҳӣ гардидааст. назирҷонзода Омина таърихи 26 апрели соли 2012 дар ҷамоати деҳоти Шарипови ноҳияи Конибодом таваллуд шудааст. айни ҳол ӯ дар кӯчаи Ёрматов хонаи дуюми ноҳияи мазкур зиндагӣ мекунад. падари Омина барои табобати навбатии духтараш аз маблағи ҷарроҳӣ танқисӣ кашида истодааст. ҳангоми муолиҷа нашудани Омина хавфи вазнин шудани саломатии ӯ мегардад. назирҷон ба ҳар шахси саховатманду саховатпеша умед бастааст, то ки барои табобати духтараш ёрӣ расонанд. барои ёрӣ расонидан ва барои солим гаштани Оминаи хурдсол бетараф набошед. шумо метавонед ба падари Омина ба телефонҳои 92 979 7818 ва 92 810 8248 дар тамос шуда бошед.